салому алейкум. Биям шапкамро рост кунам. Салому алейкум, бародарони азизи меҳрубон. Умедворам ки ҳаматон сог саломат ҳастин, хуб ҳастин. Алҳамдулиллоҳ, мо сӯзем хубем. Ба фикрам ки баъзед ана гап нест, зинда бошен. Занг мезанен, қадр мекунен, хавотира нешиден. Бошен, зинда бошен, гап нестай. Кадомит ки ҳурмат мекунӣ, ман ҳамту дважнитра ҳурмату ҳажат мекунам. Гап нест, зинда бошен. Кадомит ки қадр намекунӣ, ҳурмат намекунӣ, та чӣ хеле принимат кардагӣ, ман хеле принимат кардагим. Дига гуфтанем ки иншоалло ки соз ҳастин, тинҷ ҳастин, хуб ҳастин. Ҳоҷи Мердин тамошо мекуна. Ҳоҷи Мердин, приветствую. Общем, бачаҳако где-то 55-60 нафаре ки давдронан. Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Айпай кор бортон шин. Скучно шид, скучно. Барам хафтем як чанд хашид видео накардем. Барам хафтем як видео кунем. Аҳволпурсӣ кунем. дар ҳаққи якдигар дуогӯ бошен, иншоалло ки ҳамаш хуб мешавад. Ҳамин иншоаллоҳ худованд ҳамин хелиш кардагида, ҳамин шахсе ки бихоҳад ба нияти бад, нияти мақсадаш бад боша, нияташ бад боша ку, ҳамин тираш дар нишон нест, бародарон. Ҳамин тире ки дора ку, ҳамин тираш дар нишон намераса. Барои ҳам қадар босабр бошен. ҳар лоху пустака гӯш накунен. Бо чӣ гуфтанем? Общем, чӣ гапе мешава, намешава, терпет кунен. Ай худованда дига ҳеҷ кас зур нест. Қудраташ ба дараҷаи зур, ба дараҷаи вазминае ки ҳамин хелид мекуна, ҳамин хелид мекуна ки ана раҳ тагум мекунӣ. Барои ҳам қадар фақат такя ба Парвардигор. Дигаша монин бирава. Сабр кунед, ҳамаш мешава. Иншоаллоҳ скоро увидимся. Кам-кам бо русиям ёд гирифтагӣ. Скоро мебинем. Ай пеш чақчақ мекунем. Барои ҳам қа худованд ҳамата нигаҳбон боша. Дар амони Аллоҳ бошен. Бо мегум, кадомит ки қадр мекунен, қадртон мекунам. Кадомит ки қадр намекунен, чӣ хеле принимат кардагем, ман ҳамту принимат кардагем. Меда шумо надам ки чӣ намегӯ. Чӣ хеле ки қабул кардагем, ман хеле қабулот кардагем. Камтар грипп шидем ҷура. Грипп шидагем. Иншоаллоҳ ҳамаш худованд оқибатша ба хайр биёра. Ба чӣ гуфтанем? Хайр мақсад ҳар дафъа воре. Комда ҷои кор дар Кореяи мақсад бародаро. Номрои маро медонен. 965 188 6047. Фақат бародаро WhatsApp. WhatsApp номер дам ҷавоб мегум, яки мақсад номер да ҷавоб нагуфтам, WhatsApp да ҳатман бинависонем. Ана биё як бор дига хай бигум. Се вақт хирокатона мета, ҷои хобтона мета, документ пакумента ҳамаша худаш мекуна. Мақсад кор ма намегум сабукай кор вазминай. Сехи гипсай, битонай, фасад, разняй. Ҳами гипсишта мақсад гуфтанем ай чил боло кор мекунӣ. Битонаш мақсад бо 50 уси мерава. Фасадаш бо 60 мақсад бо 60 болотар. Ҳами хелда мақсад бародаро башо. Разняй. Ана чӣ бугум дига? То есть 15 рӯз задишкай, 15 рӯз пас оилак мегирен. Инам хеле бародаро, худованд ҳамата нигаҳбон бошад. Дар ҷое ки бошен, сарбаланду хонаобод бошен. душманотон зери по боша. Ман душмани ҳеҷ ка нестам. Ман кӯшиш кардам ки як каси ноланон биёва бахира. Тамом. Комеш мара правилно мефаҳма. Бафаҳма. Комеш мара неправилно мефаҳма. Таваккалушам ба Худои таоло. Ана общем хеле бародаро. Аллоҳ ҳамата нигаҳбон боша.